духтараки 12 сола кӯдакдор шуд, худ модару соҳиби фарзанд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз. ин қисса аз шабакаҳои иҷтимоӣ гирифта шуда духтаре чунин нақл мекунад. духтари ҳамсояамон мавлуда тӯй дошт ва ману дугонаҳоям то як пӯси шаб дар хонаи онҳо мондем. мавлуда аз ман хоҳиш кард ки шаб бо ӯ монам, вале падарам ҷанг мекунад гуфта ба хонаамон равон шудам. дар роҳ аниқтараш дар наздикии боғи худамон як ҷавони сиёҳпӯши девмонанд сари роҳамро дошт ва даҳонамро бо кафи дастонаш баста маро кашолакунон ба дарахтзор дароварду мисли гурги гурусна ба ман дарафтода либосҳоямро дар танам дарронд. мехост комидил ситонад, вале ман сару рӯяшро канда хуншор менамудам. набарди нобаробарии мо чанд дақиқа давом кард. ҳарчанд муқобилият намуда бо мушту лағат аз худ дур кардан хостам, зурам ба он деви бадҳайбат нарасид ва билохира аз ҳуш рафтам. намедонам аз байн чӣ қадар вақт гузашт, вале вақте ки ба худ омадам аллакай кор аз кор гузашта буд. акнун метавонӣ ба хонаатон равӣ, писханд зад он ғул ва роҳи гурезро пеш гирифт. ба қавле мурдаамро кашолакунон худро то хона расондам ва сару рӯямро шуста ба бистар даромадам. хоб дигар ба чашмам намеомад. ягона фикре ки дар сарам чарх мезад худкушӣ кардан буд. чанд маротиба хостам риштаи ҷонамро бо дасти худам бурида аз ин шармандагӣ халос шавам, вале боз ҷонам ширинӣ кард. ҷуръат намекардам ки ин рози нангинро ба ягон кас бигӯям. ҳатто дӯстдоштаам Саид аз моҷарои он шаба хабар надошт. аз байн чанд моҳ гузашту ман худро бад ҳис мекардагӣ шудам. рӯзе аз Саид хоҳиш намудам ки маро ба меморхона барад. дарҳол таксиро бо худ гирифт ва маро ба бемористон бурд. духтурон баъди муоина Саидро ба утоқ даъват карда гуфтанд: муборак шавад, домодтура, шумо ба наздикии падар мешавед. бо шунидани ин гап ҳуш аз сари Саид парида бо тамоми овоз дод зад. ман то ҳол дасти ин духтарро надоштам. чӣ хел падар мешудам? ва бо худ чунин суол мекард. гириста гириста моҷарои он шабаро нақл кардам, вале Саид ба гапам бовар накарда маро бероҳаю тордуман хонд ва дашномкунон рафт. дигар ба зангҳоям ҷавоб намедиҳад ва маро дидан намехоҳад. мехоҳам аз минбар ба Саидҷон бигӯям: илтимос, дар чунин рӯзҳои душвор аз ман рӯй нагардон. қасам ба номи худованд ки ман ба ту хиёнат накардаам. маро зӯран таҷовуз намуданд. ба додам бирас, вагарна падару модарам ҳомиладор будани маро фаҳманд, ҳукми маргамро мебароранд. дилбар аз шаҳри Хуҷанд.